Салому дуруди бепоён, дӯстони азиз. Худо нигаҳбони ҳар як кадами шумо боше, ки аввалаш Парвардигор ва шумо ҳастед. Чӣ қадар мардуми ниёзманда дастгирӣ мекунед, кӯмак мекунед. Худо аз ҳаматон розӣ боша. Алҳамдулилло, мо ҳамроҳи ҳоҷи Комрон қарор дорем дар метрои Проспект Мир, рақама дори экран. Имрӯз панҷшанбе, ай баъди намози пешин. Иншоалло, ҳозир видеоро мепартоем. Дӯстон, хака Комрон сухан ки баъд бо гап. Салом алайкум, бародаро, ҳама каса. Ай ҳама эҳтиромона хоҳиш мекунем, аввал ҳамин видеоро поделиться кунед, то дигар бародарорам дар бибинам. Имрӯз мо мехоҳем ба мардуми муҳоҷир хайри ҷориявӣ кунем, яъне чи оби Замзамро хайр мекунем. Кадоме ки то соати 10-и шава, 10-12-и шава мехоҳад оби Замзам дар Проспект Мир, марҳамат, биёен, оби Замзам бепул. Бале, дӯстони азиз, ҳамин хато бигӯм, ки видео дроз нест. Хоҳиш мекунам, видео дроз нест. Дар оқибш ягон реклама намезанем. Рақамҳо мондагиянд, рақамҳое ки хел омадан дар кор ба ҳаминҷара улисташам ҳаракат мекунем, дар таи рақам бинависем. Биёй, бачаҳо, аз рӯи Худо, аз барои Аллоҳ. Мақсад, касе ки оби Замзам мехоҳӣ, бепул оби Замзам тагибра зиёрат кина кай ҳоҷи Комрона. Марҳамат, кадоме ки мебиёен, ждать-тон мекунем то як 2-3 соата мо ҳаминҷа даем. То 12-и шава, то 12-и шава. Як то 12 наметонем, барои чи қати кӯдакон. То 10. Кӯшиш мекунем, то як чанд мешинем. Марҳамат, кадоме мехоҳад бо мо суҳбат кунад ё ки бо мо вохӯра, биёен, ҳам оби Замзам, ҳам иншааллоҳ охири суҳбатҳои хуб. Аллоҳ нигаҳбони ҳаматон. Видеоро паҳн. Видеоро поделиться. Ҳамин рӯз, рӯзи панҷшанбе, чандма числа? 29-ум. Ҳозир ҳам видео дар Ютуб мебурем. Числа, дӯстони азиз, ҳозир мепартоемаш. Пага рӯзи ҷумъа мо нестем. Сентябр. Сентябри 2022. Рӯзи акай Комрон. Мавлуди хидмат. Ин рӯз рӯзи фаромӯш ношаванда. Бале. Марҳамат, биёед. Ина боз одрус якадме тор меёр, биё. Худо нигаҳдор, интизори шумоем, зангора интизорем.